ассалом. Сазе, салом. Салом гӯед. Тана тамошабино кадом рӯз тоҷикӣ ёд метиҳем сона насиб карда боша. Хулоса магазини 10 сомона омадагем тарафи пажарка марҳамат сеюм дарвоза. Инами сеюм дарвозаи пажарка ки дромаден рияди ростакӣ то охира мебиёен духтаро ба дасти рост мегарден дуюм қатор магазини 10 сомона плакатшон аст ба осонӣ пайдошон мекунен. ҳозир ман шумо да нишон тимда нигоҳ кунед инами ай плакатшон ба осонӣ пайдошон мекунем магазин 10 сомона биган инҷа пасудаям ҳастай ҳамаи чи ҳастай хулос 1001 майда чӯйда гӯш намундай апамон хулоса сар мекунем наворои имрӯзара акция доштиянд духтаро нигоҳ кунен об нӯшако бакало диден ина ино ҳамаш 10 сомона 10 сомон ина иҷада бо нигоҳ кунен ина ино 8 сомона иқа хушран ино бо трубочка дорана 8 сомон ино 10 сомон мана 10 сомон ира бо пачка гирен 50 сомон яташ падарка меғалта 6 дора пака вайда пачкада хулоса ина духтарако бинен бакало ҳамаи чи овардаган дайтон боша ё дар вай биданку рӯбарӯи 7 дарвоза будан ҳозир боша сеюм дарвозаи пажарка омадагиян ина успед кунен биёен обнӯшакҳои хушрӯ ина ё новинкаян ира бинен 25 сомай хушрӯ будая ира бинен духтарако марамат беҳад новинкои хушрӯ дар анамин магазини 10 сомона шуморо интизор аст ҳамёра скидка ё чанд пул 60 сом будай 50 сомон шидай ина иноям 80 будай 50 сом шидая ина марамад ина инҷа бо 25 сомона дора хулоса чанд намуд термосчой ина хеле чойбараку овбарак барои мактаб ана ино калонанд диден хушрӯво ё 70 сомон шида будай хулоса биёен духтарако тамошобино мағозаи 10 сомона меравем ҳозир ман шумода нишон метам суроғаша марҳамат пасудошона боз ҳам арзонтар кардагия нигоҳ кунед тарафи пажарка дарвозаи сеюм ина сеюм дарвоза ки ворид мегардем рияди ростакӣ то охира меравем озӣ то охира навора тамошо кунед мефаҳмед суроғаро духтарако оҳиста оҳиста нишон додастам ки ба ҳазур вақте омаден бозор ё бенанами суроғаи 10 сомона магазини 10 сомонара дидена ҳами даҳум дарвоза ки дромаден то охира анами рияди ростакира мебиёем на диден тамошобино инами охири рияди ростаки сеюм дарвозаи пажаркаяй ина марҳамат дидена тамошобино то охира омадем дасти рост мегардем диден тамошобино дасти рост мегардем якум қатор не дуюм қатор марамат дӯстони азиз дуюм қатор мағозаи 10 сомона иҷо светошон сухтагиай тамошобино ба фонарик ба ягон чи ман шумода навор мекунам беҳад буракҳои хушрӯ овардагиян арзон кардагиян ина буракҳои нав акция шидай духтарако ина шамолтиякора диден чӣ хушрӯчан хитоӣ 7 сомон марамат инамҷа чизе мебинен акция шидагиай биёен бинен харидорӣ кунен 5 сом 10 сом 7 сом 8 сом ина ҳамаш акция ана и қисма ҳозир ман шумода нишон метам и пешбандако чандай 5 сомон чӣ хушрӯай ира бинен 5 сомоне мана марҳамат дигар вайшам ҳастай 5 сомон магазини 10 сомона даем тамошобино бозори корвонда тарафи пажарка сеюм дарвоза ҳами сеюм дарвоза ки дромаден тарафи пажаркараку рияди ростаки то охира мебиёен ба дасти рост мегарден дуюм қатор мешавад магазини 10 сомон на ина иҷада нигоҳ кунед ҳамаи чи ҳастай ина хел пистолетҳои обшапак омада ё чанд пулай калон ҳами 10 сом ҳами калон 30 сомона ба чӣ буд 10 сом и 10 сом буда иш 30 сом и 10 сом ина иҷа оина ҳастай чанд намуд заряднику дигар чи ина ин набор чанд сомай и 5 сомоне мана марҳамат қайчичаву ҳамаи чи дора набораки хушрӯ 5 сомон и тараф чизе мегирен 5 сомон ина исинам 5 сомона мана аз ин тарафам ина ҳама ҳакаш 5 сомон барои шумо тамошобино ина беҳад хушрӯча нархи арзон биёен бинен харидорӣ кунед 10 5 7 иҷада ҳар хелае 10 сом 5 сом 7 сом мана 7 сом 7 сом хулоса ина то охира ҳозир ман шумо дамира нишон метам дар кортон бошад духтарако омада аз наздик тамошо кардан харидорӣ кунед
ина духтаро падно сои фасон омадай дар магазини 10 сомона. Дар магазини 10 сомона омадагия духтаро иҷа ҳама борошон 10 сом нестай. Я ҳами 80-70% 10 сомонай. Лекин дига борошон мисол 100 сомаям дора, 5 сомаям дора, 7 сомаям дора. Ино мақсад 15 сомая на. Ина 25 будан 15 сомон шудагиай. Иҷада бо дигар намуда кошам ҳастай. Ина формучкоша бинем бо 5 сомоная. Мана бозори Корвона иҷа тарафи пажарка сеюм дарвоза. Ина ми сеюм дарвоза Корвон ки дромаден пажарка то охир арияди ростаки биёен баъд дасти рост мегарден дигим қатор меша магазини 10 сомона плакат чондам хеле 10 сомона навистагиай. Хулоса ина формучкои мороженика мо хушручае ки мана биненда ай ҳамаи цветош бо тамом кардиан. Мана форма барои мороженик ай коктейл ай мисол ширу ай ҳама чи метавонанд ки кӯдако мороженик карда чон бихирам хонада. Хулоса иё 15 сомона. Мана марҳамат иҷа бо порошоку инаи чи ай? И шампунай чанд сомай? Чанд сомаи? 10 сом. И 10 сом. Вай барои либосшӯви ай духтаро ина бо собун ина гелои либосшӯви порошокоя бинен 10 сомон. Ана ино вая на 10 сомон. Хучон холиан диффузор. Мана марҳамат ланчбоксои хели ракушкаи фасон омадай 15 сомон ам 25 сом буд 15 сомон. Ана баъд нигоҳ кунен да иноям хушру ҳар хела анам хел контейнерча 10 сомон. Ана ин хел ланчбоксо ҳастай 10 сомон. Иям хушра подставка 8 сомон. Вай ия бинен и чанд пулай? 10 сом. Мана бинен чӣ хабуракои хушрӯяк омадагиай. Биёен духтаракҳо аз наздик бинен харидорӣ кунен тамоми намуди борошон новинкаяй. Мана элак нишон дода будам ку ина бо омадай иҷа бо тахтачошая инаи контейнерчо кришка дора 7 сом. Ина компотгираку дуғгирак 15 сомон. Иҷада бо инчунин ҳаста инаҳа термусо ино 80 сом калоно ё чам 80 ина ино 6 сомон тифало. Шакаргирако чанд намуд астай. Ина барои холодильник чанд намуд контейнер омада ина 10 сомия. Ина 10 сомон 10 сомон. Беҳад хушрӯай некем духтаро биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен. Ина духтаро нигоҳ кунен. Иҷада посудаҳои фасон инами косо 15 сом 12 сомон будан нархошон 10 сомон шудагиана. Ина марҳамат 10 сомон. Кадомеша мегирен 10 сомони калон айни косошон диден ҳамаш бо чинияи сафол неста ягонташ беҳад хушрӯ 10 сомон. Марҳамат духтарако дар кортон боша. Инам ё чанд сом буд? 10 сом буд. Ино 8 сомон шуда инами сабзо. Марҳамат духтарако евростило буд ку сабзако ва ё бо 8 сом шуда буда. Ана қисмам нигоҳ кунен ё калонша на 10 сомон ини калоншай. Ана ино 7 сомони. Ина 7 сомон кадомеша мегирен 7 сомон. Ина якоям фасона ё чанд пула? 8 сомон. Ана баъд бо ҳастай духтаро 6 сомон. Иҷада нимкосаям ҳастай пиёлаям ҳастай кадомеша бигирен 6 сомон. 8 сомон будан 6 сомон шудан. Марҳамат бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза. Ҳами сеюм дарвозаи пажарка ки дромаден диади ростаки то охира мебиёен дасти рост мегарден дуюм қатор магазини 10 сомона. ҳозир аксия рафтаистай бисёри посудаҳошона арзон кардагиан. Инам иҷа нигоҳ кунен да кадомеша ки мебинен 5 сомоная арзон духтарако диден 5 сомон. ҳар он чизе ки мебинен ҳамагӣ 5 сомон шудагия. ина ёям музичон новинкаш омадагия бинен да духтарако 5 сомон кадомеша ки гирифтен мана 5 сомон. духтаро успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Мана и бакалакошонам хушрӯй ҳастанд ки 5 сомон будаямаги. Як новинкаи фасонак омада инам хеле коктейл нӯшак обнӯшак морожени храк ибу вая бинен формаи мороженикай диден чӣ хушрӯча нархаш 12 сомона. Мана трубочкаям дора удобниякай диден чӣ хушрӯчай 12 сомон. Баъдан хеле баночка омадай и барои чӣ боша 5 сомон. Мана марҳамат 5 сомон. Обхрака мешдай зира мурчам гирен мешава. Ана инамудоям ёам трубочка дора на 10 сомон. хушрӯгиша бинен тамошобино. Мана бо трубочка дорам катишон 10 сомон. Иҷада бо бакало ҳастай 7 сомон. Ина инамуд. Ана и калоно чанд сом? 12 сомон.
ю калонанд духтаро 15 сом буданд 12.5 сомон шудагиянд. Магазини хитоиё даем тамошобино тарафи пажаркада сеюм дарвоза. Ина биёин аз наздик бинен бисёри буракушна арзон кардагиянд. Аз он нархое ки буд ку бо арзон кардиянд. Марамад сеюм дарвозаи пажарка ки дромаден рияди ростаки то охира мебиёен ба дасти рост мегарден деюм қатор. Мана ина иҷода ино 5 сомона пластмассовиянд 5 сомон. Чанд намуд доранд 5 сомон. Освежителё ҳастаи ҳозир ёрам як навор мекунам нишон метам. Тамошо кунен. Ҳами освежителя бисёр мепурсен. Духтаро нигоҳ кунен чанд модели новинкаш омадай. Ина 7.5 сомон, мана ино 10 сомон барои хона, мошин, корхона ҳама чида мешава. Ана ин намудаш бошад 3 донаш 10 сомон. Чухенас? Ина инош бошад 3 донаш 10 сомон. Беҳад хушро освежителё. Инчунин баночка, ана хел пакетико, ана хел набори ришто, ина 5 сомон будая. Чӣ хушро ина бурак 5 сомон. Чӣ дора? Ай, нигоҳ кунед сӯзану риштаву метр ҳар чӣ дошта уймоқу хулоса 5 сомон пачкача бо чанд намуд ришта дора. Ана баъд ин хеле футляро ҳаст 5 сомон барои зубной щётка. Мана беҳад хушрӯ 5 сомон. Иҷа наскиву ҳама чӣ ҳастай. Полотенцачаою дастмян аю 7.5 сомон 10 сомон. Ана иҷада бо салфеткао ҳастай. Сухой салфеткау чанд намуд салфеткао ҳастай. Марамат биёен сеюм дарвозаи пажарка. Марҳамат духтарако сеюм дарвозаи пажарка. Ряди ростаки то охира мебиёен дасти рост мегарден дуюм қатор магазини 10 сомона. духтаро бо хоҳиши шумо боз ҳам абзор мешава аз магазини 10 сомона. Нигоҳ кунед аксияда чӣ афтидагиай. Ҳама намудиянам хел силиконови лопаточко аксия шудагиян 8 сомон 10 сомонӣ будан ку ҳозир 8 сомон шудагиян. Ана иношам 8 сомон, мана ино 7.5 сомон. Қисми болора бинен 7.5 сомон. Ана ино чанд пул? 5 сомон дидена чӣ хеле аст. Ин хеле вешилко ҳастай 7.5 сомон. Баъд ин зонтико барои болои хӯрок чанд пул? 8 сомон шид. Чӣ хеле аст дидена 8 сомон. Ин болои авокадо мепӯшонен мисол тарбузай ва чай болоша мепӯшонен хушрӯ меистад омадана. Хулоса бозори корвона иҷа тарафи пажарка сеюм дарвоза. Сеюм дарвозаи пажарка ки дромаден яди ростаки то охира мебиёен дасти рост мегарден. Магазини 10 сомона дуюм қатор даяй. Мана марама духтарако 10 сомон. Ина кадомеша мегирен 10 сомон. Ана михел ва якои хушрӯ. Диден? Латачову симако барои шустушу иҷада бо пачка пакето ҳастай. Ина иҷада нигоҳ кунед духтаро шоткаву дигар ҳамаи чӣ ҳастай. Ҳамаи чӣ арзонай. Ина марамад иҷада инчунин ҳастай коврик. Бисёриё мепурсидан хеле коврикора 85 сомон калоноша я? Мана калонош омадай 85 сомон. Тамошобино чанд модел.